ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо имрӯз тасмим гирифтем ҳамун комментариҳои шумо бародаро дар видео, дар таи видео менависед, мо баҳри шумо бихонем, саволҳои шуморо ҷавоб диҳем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва ҳамун лайки бо бигира бародаро биҷақед ва интизори видеоҳои нави мошед. Як бародар навистааст, Сайнеҳмон: салом сози ака, копи орд ва сабуса сёмка кун бародар, нархи орда чанд пулай? Иншоалло бародарҷон, мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Садердин Қурбонов: барори кор Парвардигор шуморо нигаҳ будора. Раҳмати калон акай Садердин, худо нигаҳбонат бошад. Як бародар дига навистааст: салом бародар, молҳои майдарам нишон медодӣ, хуб мешид. Раҳмат. Иншоалло бародарҷон нишон медиҳем. Видео оянда иншоалло нишон медиҳем. Садердин Саидо: ассалому алайкум, ҳамин нархи тахтара я мегӯетон ай пешакӣ? Раҳмат. Иншоалло. Мега мақсад ки нархи тахтараям камера меке пешкаш меке, мо хурсанд мешавем. Иншоалло бародарҷон, дар нақшам ҳаст, иншоалло камера мекунем, пешкаш мо мекунем. Фақат шумо ждат кунед. Салом ака, нархи шӯбак расткас сёмка кун ака. Иншоалло акаҷон, пешкаш шумо мекунем. Ҳар чизе дар шумо маъқулай бародаро дар комментария ҳатман бинависед. Иншоалло мо баҳри шумо майда ҳамин чизора ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Рустам Навотов: гӯш кун ва всегда як лав сёмка кун, яке дар гов, яке дар кушкор, яхел парто, кайфи видеора мегурезонӣ, я лав сёмка кун. Иншоалло акаҷон, бахшиш, агар ки ягон мақсад хато карда бошем, бахшиш. Мо чанд бор дар видео гуфтем ки акаҷоно, бародаро, апаҷоно, илтимос, ҳамин чизи хатогӣ дорем, ҳатман дар комментария бинависед хатогиҳои моро, ки мо хатогиҳоро ислоҳ кунем, баҳри шумо беҳтарин навоҳо кунем. Рустам Наботов: пайшанбебозори Ёвона рав бародар. Иншоалло бародарҷон, мо айми ютуб пулгириро сар кунем, баҳри шумо любой ҷо биге мирем, камера мекунем. Иншоалло пешкаш шумо мекунем бародаро. Ёвонира нишон надодӣ, ма ай ёвонам. Бародарҷоно, ёвонира иншоалло бародарои ёвона нишонтон метиҳем. Бирем гомулбузор камера кунем, иншоалло нишонтон метиҳем. ин нависааст: маладес, канта бизан. Салом ай номи бачаҳои ёвон. Алейкум ассалом бачаҳакои ёвон, акаҳои ёвон. ҳазор раҳмати калон барои саломи додагитон. Худованд нигаҳбонтон бошад. Раҳмати калон барои ҳамаи дастгиритон. Як касга настааст: Зафар: салом ака, сози охири наворда нархҳои кунҷора ва дигар эм-хӯрора нархоша видеомон бо соз мешавад, мақсад соз мешавад. Нархҳои эм, канҷора ва сабус ҳамин чизоро мегӯяд, ки дар охири ҳамин гомулбузор, видеои гомулбузорро мепартоем. Мақсад ҳамира дар охираш нархи канҷора, сабуса ҳамин чизоро ба навор бигӣ. Мақсад моро тамошо кунем. Иншоалло акаҷон, ин фикрта ҳатман ма буд мекунам. Иншоалло. Сайҷамол нависааст: нархи аспора бисёр наворгир, чанд тай боша пирс, бозор чанд кад барои молкунӣ? Акаҷон, ҳамин Сайҷамол Неъматов, бинавис ки дар кадом бозор ҳамин асп бозор, ки мо бирем ба навор бигирем. Ростига ман намедонам ки дар кадом бозорад. Шумо бинависед дар кадом бозор, мо иншоалло мерем, пешкаш мо мекунем. Зафар навистааст: нағз. Раҳмати калон бародарҷон, таъриф аст. Мақсад видеото мега хубай. ҳамин ҳаракат кунед хубай. Иншоалло. Раҳмати калон. Я нависааст: бародар, дарвозаҳои ҳамадониро ба навор бигир. Бародар. Салому алайкум ака, як бурга шумода. Иншоалло бародарҷон, мерем ба навор мегирем. Фақат шумо ждат кунед, ҳамин лайка фаромӯш накунед, подписат сара ҳамин лайка фаромӯш накунед. Мо баҳри шумо любой ҷоро иншоалло мерем ба навор мегирем. Дарвоза гапай мерем, иншоалло любой ҷои дарвозаро сёмка мекунем, ай ҳамадониро пешкаш шумо мекунем. Муҳаммад навистааст: биги ина
класса. Раҳмати калон акаҷон. Шумо бигиред дилака. Сафия нависаст. Сафия Алиёва. Мошааллоҳ. Раҳмати калон апаҷон. Раҳмати калон. Баҳриддин бошед. Шуморам бошед акаҷон. Худо нигаҳбон ту. Файз нависаст. Салому алайкум. Ва алайкум ва салом ва раҳматуллоҳ ака. Нуруллоҳ. Салом дар куҷои вахшай и бозор. Акаҷон и бозор ҳамин вахша мегзарӣ мераи пайшаи бозора агар ки бидонӣ ҳамин лубой одам медонаш и пайшаи бозора. Ҳамин дуруни вахш дай. Мақсад қариби ай вахш қариби вирмадан дай меврои ҳамун сида ҳамин пайшаи бозорай. Бозори хубай ҳама чи аста. Шаҳбоз нависааст. Раҳмат кам пур чанд литр шир мета. Иншоалло акаҷон и якин бори мо бозори уялӣ рафтем Хӯросон. Рости габи қад саростӣ нашидем, ҳамин чизоро напирсидем. И рӯзи якшанбе меомадагӣ иншоалло мерем баҳри шумо лубой чиза мепирсем. Нархша мепирсем, литри ширша мепирсем иншоалло ва бо дигар чизоша мепирсем. Чанд гусалака аст мақсад июша мепирсем. Шодмон нависааст. Боши да брат. Раҳмати калон акай Шодмон. Шодмон бо нависааст. Ака бозори балҷавона камера кан парто иншоалло акаҷон мерем. Ҳамин иқак сабр кине бародаро. Камакак сабр кине иншоалло мерем ба навор мегирем. Суҳроб нависааст. Ака ҳамин бозора бисёртар сиёмка кун. Бозори уялира бародаро. Суҳроб нависааст. Акай Суҳроб иншоалло мерем ба навор мегирем. Парвон ака. Ай шумо фақат ҳамун я лайк мерава я подписатсия да бар замбула меброи ҳамун. Дигар усуниш дар калаи мо рафта камера мекунем лубой ҷоро пешкаш мо мекунем. Иншоалло. Умар нависааст. Э гап нест. Саломат бошӣ брат. Мегӯй и гова ай чи кан санер овардагиёшон. Мақсади гапи е ки гово харобан бародаро. Дар уялӣ мақсади рости габи қай гово харобан мега мақсад бекаҳу бечизора ҳамтай мақсади гапш ки гишнагия. Фақат гишна ҳам барам харобан гово. Рости гап бародаро хайворам вазъиятошу иқад систай. Дар ҳаққшу дуо кунем. Ҳама каса дар ҳаққи Тоҷикистон монда, ҳаққи ҳамин одамон монда, ҳама ҳаққи ҳамамон дуо кунем. Дуо беҳад хубай бародаро. Саид нависааст. Ака як трактор бозори Ҳоҷи Шарифа камера мекардӣ пешакӣ раҳмат ака. Иншоалло акаҷон мерем пешкаш шумо мекунем. Иншоалло и трактор бозорам мерем ба навор мегирем. Машраб нависааст. Ака мол бозори Қумсангина кай мераем? Иншоалло акаҷон и якшанбе мо Хӯросон мерем. Худо хоҳад насиб кунад оянда Қумсангир ҳаракат мекунем. Фақат шумо дуо кунед дағмон иншоалло мо мерем. Зафар нависааст. Абача соз кадӣ молҳоро бошӣ. Молҳои уялӣ арзон будааст. Лекин проблемаи арзониш ҳамае ки гӯшна касаланд. Мақсади гапш ки молҳои уялӣ арзонанд не ки проблемаш ҳаме ки гишна касаланд говошу. Мақсад харобанд. Гулмурод буқачаҳои 2500 то 3000 сомонара бинед. Саломат бошед. Иншоалло акаҷон Гулмурод Юнусов иншоалло баҳри шумо пешкаш мекунем. Фақат шумо иҷдат кунед. Саломат бошед бародар. Говора ай дур сиёмка кун. Майли акаҷон бахшиш. Ими телефон қатъи мо камера мекунем. Рости гап камакак пеш меёрад. Иншоалло баҳри шумо ай син пас ай дур сиёмка мекунем ки полни диёр биёяд. Садриддин Қурбонов нависааст. Зинда бошӣ. Раҳмат акаҷон. Музик таҷик нависааст. Ака ягон ҷота гам набоша. Мо катитем. Удачи акаҷон. Раҳмати калон акаҷон. Бародарҷон раҳмати калон. Музик таҷик. Худо нигаҳбонат боша. Ҳомид ака ҳаму одамора ҳамара сиёмка ку абача ҳаму мардакан ку. Акаҷон фаҳмидем гапта. Мардакане не ки намефорашу рости гап. Мегем шу мақсад ки як ғариборо бинем, мақсад ғарибо бинам ту мега не ҳами гов мо камера кунем, ҳами мол мо камера кунем, басай худ мо камера накунем. Як гӯташ ки мақсад иҷозат
мета мегирем, камераш мекунем. равшан бахтимурод салом алейкум. Ва алейкум ассалом акаҷон. ҷумабек Шарипов раҳмат бародари азиз. ба шуморам раҳмати калон акаҷон. Ба дастгирии ҳамин бародар мо гоҳ молбозори Хуросон яъне уялиро рафтем, ба навор гирифтем. ҷурабек Шарипов раҳмати калон бародарҷон, худо нигаҳбонат бошад. ва ӯ бародарое ки дар шоти мо пул партофтанд, ба шуморам раҳмати калон ва комментҳои имрӯза ба анҷом расиданд. Аз ин пас мо дар як ҳафта як рӯз ҳамин тариқ коммент иншоалло мехонем баҳри шумо. Шумо чӣ саволе доред дар комментария бинависед, мо баҳри шумо ҳамун комментҳоро мехонем, пешкаш мекунем. Худованд нигаҳбонтон бошад бародарои азиз.